одамӣ агар одам набинад, аз куҷо одам шавад? Шам агар оташ набинад, аз куҷо равшан шавад? одамиро одамият лозим аст, зираро бӯяш набошад ҳезум аст. бародаро, хуш омадед ба канали мо. инак ман шуморо як қисса нақл мекунам ва шумо гӯш кунед ва хулосаи худтона буроред. бародаро, ҳар як одам бояд дар умруш бояд мегӯянд ки 7 қавр бикана, яъне дар калаш қарза ки то 7 қавра бояд бикане. дар ин дунё дили беғам набошад ё одам набошад, ё одам нест ё аз ин олам нест. ва дар сари ҳар як одам қарзай бояд ки то 7 қавра бикане, лекин одамо даҳшат медунанд, ира метарсанд. гуфти ва ё ки метуранд, ҳамун то пеши чорхунҷаша мераванд, тамом ӯсша метарсанд, ҳатто нигоҳ кунанд яхи одамош. ман дидагиам, ман дар умром ай 7 зиёд кандагиам. рости ка ман дури лаҳад ромадагӣ нестам, лекин бисёр иштирок кардагӣ. маро падарам қавл кардай. як вақт хаймавқатиётам бисёр рафтагим. вақти қавл кардин просто дар якташ дар ёд меояд ки айшум намегӯяд. ҳамун рӯз як қавра мекандем ки ай дурунаш 3 кала меброяд. рости гап 2 калаш занак буд, барое ки муҳити сари дароз дошт. ман дастакил гирифтам, бурдум дар як ҷо дигар гур кардам. тарс вуҷуд надошт дар ман. ҳозир накардам чанд қадам метарсам, ҳозир фикр мекунам, ӯ вақт наметарсидам. умуман наметарсидам. гирифтам дастакил бурдум дар як ҷо дигар гур кардам. ака чихе дар назарам ранги кокулатов ё ки чун ҳозир фикр мекунам метарсам, чихе ту қали одам бурдӣ гур кардӣ? хай ака молдаи 500 сола, ки медонам, қабристони кӯҳна буд. и 20 сол пеш бояд одам дар умрш ҳам хеле корода натарса, барое ки дар сари ҳама ин кор мебиёяд, дар хонаводӣ ҳама ака худованд набиёяд, на ки рӯзш меша ки мебиёяд, и ҳеҷ кана метавона гирифта. и як кори савоба, як кори бояд ки ҳатман амалӣ шавад. бояд бикунӣ. кадан дар кор, тарсидан дар кор нест, барое ки дар ҳамин одамӣ дар умруш як рӯз не як рӯз масалан фарёд мекунад ки биё ака мо наметавонем, ту бикӯ. хай чӣ кор мекунӣ? одам бояд мурдашӯира битона, мана ҳам баста набитона, бояд қавканира битона, чилости набитона, яъне дар бораи ҳамин корое ки барои охират лозима, ҳамира анҷом медиҳад. рӯзш меша ки бояд ҳамира анҷом медиҳӣ. фақат бигирезӣ, битарсӣ, накунӣ, воҳима ҷиқидан мегирад. ай гӯдакӣ хай дар гӯдакитам накардӣ, гуфти росо ки попробуй кунед, натарсен, ё ки қати кадоме бирин, одами опыт қати бидурен бикунад мекорора. ай қавл кардин сар кунен, ёрдам кунен, чой бареншон, як саат дар болош бестен, дуруш бидурен, поёнаш буфурен, ёрдам кунен, ҳамхел дилит ҳуй шидан мегирад. ососта ту метавонӣ ки қавл бикунӣ, метавонӣ ки мурда бишӯӣ, манар бубандӣ, чилостин кунӣ, ҳама корро ососта ёд мегирӣ. ино ҳамаш ай кардан, ай хеле ай дур фақат бифаҳмӣ, ҳам хеле чашм туридан мегирад. бояд ҳаракат кунӣ, бирӣ кӯи кори савоб ай. ҳаракат кунӣ, дилта кушод бигирӣ, худта ба қувват бигирӣ, тарса ай дили дур кунӣ, ба ҳамин корда машғул ша, ососта ёд мегирӣ. оха чашбинӣ надорад. бихуд агар фикри ма дар ягон кас мувофиқен, фикротон дар комментария бинависен. ман ҳозир бисёр идея дорам дар бораи ҳамин коро, опити калон дорам дар бораи ҳамин хеле коро. ман шумода бисёр ҳикоя нақл мекунам. дар ин қассол чанд ман хеле корода вохӯрдагим, шумода ҳикоя нақл мекунам. фикротонро бинависен, яъне ҳамин контенти хуб мешава, намешава, қиссаро давом натем, фикротонро бинависен. ман дар фикрҳои шумо комментариҳои шумо хонда ба хулосаи шумо ҳамин корма давом медиҳам. агар ки небошад бинависен ки намешава, бо як контент дигар меқабем. бохи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. лайка бичиқен, дар канал ҳатман обуна шен. ай видеои оянда бохабар мешен.